Салому алайкум, дӯстои азиз, подписчикои гиромии шербачаҳо, ҳама каса хуш омадед ба канали ма Фирӯзшоҳ 01. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Мисли ҳар вақта дар хизмати шумо ҳастем ва бо шумо мемонем. Имрӯз омадем мошинбозори шаҳри Душанбе. Кӯшиш мекунем майбайни мошино якчанд мошинои беҳтаринша ба навор бигирем, пешкаши шумо кунем. Ҳамат хоҳиш, шербачаҳо, ба шумо чӣ навъ мошин маъқула, ҳатман дар зери комментария бинависем. Мо кӯшиш мекунем дар навори оянда пешниҳоди шумо кунем. Ҳатман, шербачаҳо, ҳама каса лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед, зангулаи канал виседам, ки ҳаррӯза видео мепартем, ба шумо сообщение ш бирава. Боқӣ дар панаи Алло бошен, дастгира фаромӯш накунед, зиндаву сарбаланд бошен. Дӯстои азиз, Кия К5 ёфтем, 2012 солай, объём ато д, мошинча тоза акай, бензин, ҳуҷҷати солона, тонировка сидеса, ҳама чӣ каргия мега. Хай, бинед, ҳолати балони 80%, ҳолати дискош. Мошинча нарушка, касе кор надора. Боза бор пол худ ҳама чӣ шуда. На, ҳолати балонош, ҳаркош, дар ақиб электропакетай, салонаш кожа, на, бародарон, тоза. Чор дар электропакет, лагоф даро, регоф боковой, сиденье лифт, коробка автомат, монитор, мультируль, климат контроль, старт стоп, люк, ҳама чиш кор мекунад. Чӣ фикр мебинем? Ина ҳолати пешаш чӣ хеле мошинча тозак. Мошини вагона мега, мотор дай, 12-ум солай. Я чанд сум таға нархша? Нархша 115 000 сом мега, бо муомила дора. Номер ака 931 33 06 62. Марҳамат, кадомет харидор бошед, номер ака дар зери навор мемонам, занг биза, мо хатид муомила мекунам. Ҳатман лайкҳоро, шербачаҳо, бизанед, дар канал обуна шавед, фақат мошиноро ждать. Хуб, бародари азиз, Тойота Марк Z ёфтем, 2011 сол будан, 2011 сол, объём мотор 4, бензин, яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка, гази евро 4 мегам. Хай, ҳолати балонша бинед чӣ хеле, балонои 80%, ҳолати дискош. Мошинча нарушка, каска вообще кор надора. На, ҳолати балонош, аркош. Мошин умуман задагӣ, пусидагӣ мега надора. На, даро электропакет, мебел салон карга, салониш кожа, на, ҳафт нафара, барои таксизанӣ соза. Чор дар электропакет, блакфударо, регофобаковой, мультируль, коробка автомат, кондиционер, монитор, старт стоп, ҳама чиз кор мекунад. На, сиденье лифт. На, ҳолати пешаш. Мошин задагӣ, пусидагӣ умуман мега ягон чи надорад. Хай, чи хай, тоза ка мошин, як сола зад, як сола тонировка. Ира чанд сум таға нақша, ака? Чанд сум гуфтиш? 105 000, бо муомила дора. Номеро 931 931 чанд буд, бака? 938 90 00 14. Марҳамат, кадомет харидор бошед, номера кард аз зери навор мемонем, занг биза, бо хатид муомила мекунам. Ҳатман лайкҳоро бизанед. Дӯстои азиз, Опели Дут ёфтем, 2000 сол, объём мотор 1,6, бензин, газ мега, ҳардуш кор мекунад. Ҳуҷҷати солонаш тамом шуда. Мошин мега хоб будага, чанд қашид. Мошина хас, состояние ш хубе, баллонои 80%, ҳолати дискош, дискои сотка. Мошин нарушка, краска вообще кор надора. Оза гулиш пол худ мекунад, вообще бинед чӣ хеле. Ҳуҷҷатош буш даганга, ҳуҷҷатоша бо ягон маслиҳати соз мекунем, мега, барои нафчоти ҳуҷҷатош. Ина ҳолати аркош, бародаро, баллонои 80% гуфтем. Дар ақиб ручной, салон шалатагӣ, тоза, на, чехол, мошин тайёра. Дурнуш тоза. Барои пеш электропакет бардоро. Гуфт боковой мультирул, коробка механик, на салонш тоза, консерв ва фриёш пуштагай. На. На ҳолати пешаш чӣ бинем тоза ка мана пуша нарушка кардам мошин. Ягон кор надора ина. Нархи ира 45 000 сомон мега ки бо муомила дора, варианти алишиш ҳам мебинад. Марҳамат, кадоме харидор бошед, боз номери акара мемонум, занг бизанед 911 23 41 11. Марҳамат, кадоме харидори конкрет набошед, як бародаро занг бизанед, хатид муомилаи нағз мекунад. Айнови канали Фирӯзшоу газанед, бо хатои муомила мекунад. Ҳатман шербачаҳо чӣ кор мекунанд? Ҳама каса ядона лайка бизанед, ба канал обуна шавед. Хуб, дӯстои азиз, Дайво Некс ёфтем, 96 сол, объем мотор 1,6, бензин, гази холия мегам. Ҳуҷҷатҳош тамом шагай, хариҷ баллони нав харид, диско калпак заги, ҳолати краска нарушка. Ҳозир букадаш кори худтон мекунад, таҷриб бинед чӣ хеле. На ҳолати мошин фараш, ҳолати аркош. Дарш неста ка дарш. Ана дарои пеш на ручной, коробка механик, 390 пробег, на салонаш потолок, салон тоза буда. Ҳолати пешаш. Я чанд зада нарха? 15 та бо савдо мешавам? Бо 15 зада мега савдо мешавам. Мотор, коробка кашиш хела? Мотор каш ҳамаш зура. Коробка ҳамаш 100%. 3000 мега суми документа минус накан 12 000 ҷои ҷангша. Ҷои охирш 12 000 мега. Номер телефон чанда? 988 62 46 30. Марҳамат, кадоме харида бошӣ, номера кад аз зайнава мемонам, занг бизанед, бо хати муомила кунед. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед. Хуб, дӯстои азиз, мошини навбати мо Гранд Широки, солаш, короче, чанд буд солаш? Солаш 1996, объем мотор 2,5 дизели, мотори Мерседес агар, чисто барои перевала, барои Ховалинг, сари хоса, барои ҳамҷоя чиста. Мошина хеле ҳолати хубай, баллонои нав заги буда. Дар 100 километр 6 литр сарбака расход дорад. Хая бо рӯзи поли худ то мекун гирӯша, бинед чӣ хела ина ҳолати ҳаркош, ина баллонош. Ана чор электропакет. Ана дарош электропакета, мебел салон каги бидай. Салонш латагӣ. На. Чор электропакет, боковой, коробка механик, салон мебел салон каги. 969 пробег. Ҳолати пешаш. Чанд аст нарха? 38 бо савдо мешавад? Мотор, коробка кашиш чӣ хеле? Ҳамаш 100%. Ҳуҷҷати шанхай набуд? Ҳуҷҷат надора ҳуҷҷат. Ҳуҷҷатҳош тамом шудагия? Ана номери телефонат? Номери телефон. Номери телефони ака 959 09 00. Марҳамат, кадомет харидор бошӣ, номера кад аз зери навор мемонам, занг бизан, ҳатман дар канал обуна шаведтон. Хуб, дӯстои азиз, Опели Вектра А ёфтем, соли 1995 сол, объем мотори 1,6, бензин газ, бензин газ ҳардуш кор мекунам. Ҳолати мошин хуба, баллонои нав қати, диско калпак задагӣ, 5 моҳ ҳуҷҷат дорам мегам. Як бор рӯз гирдиш поли худ то мекунам, табрик, бинед чӣ хела задагӣ, пусидагӣ мега, ягон чи надора, ҳамаш краскаш бесарапи. На ҳолати балонош, на алкош. Балон пачка. Чор балон пачка задем. Ана дарои хиб ручное, салон шлакагин, ҳа, поликош тоза. Ана дарои пеш ручной, газ гази простой, коробка механик. На салонш тозак. Ана 452 пробег. Люк ҳам дошта. Тозак мошин. Капоча. На ҳолати пешаш. Вообще краскаш сарат надора. Вика капочака. Ина ҳолати фартукаш задагӣ пӯсидагӣ умуман ягон чӣ надора. На чашкиёш, Заводская. На мотор ҳамаш заводской хуча меган. На капот. Ила чанд аст ки ба нақша? 13 000 гуфтесем. 13 000 бо савдо мешавам. Коробка мотор кашиши чӣ қадар кан? Ҳамаш ака 100% ҷавоб. 100%. Ана номер телефон чанда? 93 93 822 822 24 25. 24 25. Марҳамат, кадомет харидор бошӣ, вариант ҳалишида чӣ хеле? Вариант алишида мешавад. Вариант ҳалишиша бибинан ага. Марҳамат, номер ака дар зер навор мемонам, занг бизанед, бо қатъ муомила мекунам. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон.